дар Арабистони Саудӣ автобусе бо зоирон ки ба сӯи Макка мерафтанд ба садама дучор шудааст. Хабаргузории Arab News гузориш медиҳад, ки дар натиҷаи ин ҳодиса 20 нафар фавтида, 29 тани дигар захмӣ гардиданд. Гуфта мешавад, ки фоҷиа 27 март тахминан соати 16 дар вилояти Асир рух додааст. Автобус бо ҳуҷиён аз Хамис Муишат баромада ба сӯи Абҳо ҳаракат мекард. Фоҷиа дар ҷанубу ғарбии Арабистони Саудӣ рух додааст. Бино ба маълумоти пешакӣ, бар асари корношоямии муҳаррики идоракунӣ, автобус ба як мошини мусофирбар бархӯрда оташ гирифтааст. Дар ҳамин ҳол аз Кумитаи дини Тоҷикистон гуфтаанд, дар ҳоли ҳозир таҳқиқ мекунанд, ки шаҳрвандони кишвар дар ин садама буданд ва ё на. Ба гуфтаи ин ниҳод, шаҳрвандони кишвар барои расидан ба Макка одатан роҳи ҳавоиро интихоб мекунанд. Ба гузориши шабакаи телевизионии Ал-Арабия, тамоми роҳҳо ба сӯи Ақабат шаҳр баста шуда, то дастаҳои наҷот ва ҳилоли аҳм ба маҳалли ҳодиса бирасанд. Нашрия бо такя ба манобеаш менависад, мумкин аст шумораи қурбониён афзоиш ёбад. Дар миёни зоирон шаҳрвандони Арабистони Саудӣ ва сокинони кишварҳои дигар низ буданд.